22 январ вакили парлумони Тоҷикистон Маҳмадалӣ Ватанов дар ҷаласаи парлумон лоиҳаи пешниҳоди аъзои Маҷлиси миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Сарқонун ва таъини райпурсӣ муаррифӣ кард. Мувофиқи ин тар, пешвои миллат ҳаққи бемаҳдуди интихоб шудан ба мансаби президентиро доро мешавад. Аз ҷумлаи тағйироте ки дар ин тар омадааст, дар моддаи 65 қисми дуюм дар таҳрири зерин дарҷ шавад. ба номзадии президент шахсе пешбарӣ шуда метавонад ки танҳо шаҳрвандии Тоҷикистонро дошта бошад, сину соли ӯ аз 30 кам набошад, маълумоти олӣ дошта бошад, забони давлатиро хуб донад ва дар қаламрави ҷумҳурӣ на камтар аз 10 соли охир истиқомат дошта бошад. бо қисмати панҷум бо мазмуни зер илова шавад. маҳдудиятҳое ки дар қисми чоруми ин модда пешбинӣ шуданд ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дахл надоранд. мақоми ҳуқуқӣ ва ваколатҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллатро қонуни конститутсионӣ муайян мекунад. айни замон моддаи зерин чунин дарҷ ёфтааст: президентро шаҳрвандони Тоҷикистон ба тарзи умумӣ, мустақим, баробар ва озодии пинҳонӣ ба муддати 7 сол интихоб менамоянд. дар таҳрири қабулшуда дар райпурсии 26 сентябри соли 1999 ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ки синни ӯ аз 35 кам набошад, забони давлатиро донад ва дар қаламрави ҷумҳурӣ на камтар аз 10 соли охир истиқомат дошта бошад, метавонад ба номзадии президент пешниҳод гардад. шахсе ба номзадии президент ба қайд гирифта мешавад ки ҳадди ақал 5% интихобкунандагон ба пешниҳоди номзадии ӯ имзо гузошта бошанд. як шахс ба вазифаи президент бештар аз 2 муҳлат пай дар пай интихоб шудан наметавонад. инчунин мувофиқи ин тар, Сарқонун дигар Сарқонун гуфта намешавад, чун ба гуфтаи Ватанов конститутсия моҳияти ин санадро комилан ифода мекардааст. синни номзад ба мақоми президентӣ ҳам аз 35 ба 30 поён оварда шудааст. тағйироти дигаре ки ин тар пешбинӣ кардааст, маъни ташкили аҳзоби характери динӣ ва миллатгароӣ дошта мебошад. минбаъд мувофиқи ин тар, аъзои ҳукумат қабл аз оғози корашон бояд қасам ёд кунанд. тарҳи тағйиру иловаҳо ба Сарқонуни кишварро ки аз 41 банд иборат будааст, вакилон бо як овоз бидуни ҳеҷ бетараф ва зидде қабул карданд.